салом духтарако соза назен саломати хубай амбреҳора пирсиден ки чи хели цветош мондагай ина духтаро навор мегирем инам цветое ки ҳозим наличи ҳастай мебиёя якчанд рӯз пас мебиёя навинкош мумкин як ду ҳафта пас як ду ҳафта пас миёя мераса лекин аз амун якм борае ки заказ буд инами қадар цвет мондагиай марамат каседа дар корай як либосаш 150 сомон донада оптовиш бо арзон мешава оптовиш ай 5 та болояй духтаро нигоҳ кунед якм бора миай амбре омадагиай духтарако медонен ки якм бора бор кае ки биёя хушрӯ мебиёя ояндада намедонем шояд арзон шава шояд баръакс қимат шава борош ина марамат успед кунен каседа дар кора ина амбреои фасон амбреои хушрӯ як либосаш 150 сомон марамат ина кабутай ана поёнуш савзай ана ина муча нигоҳ кунен духтарако ина сиёҳуш чанд касо духтиян сиёҳа аз тарафи боло мондиям духтаро мана нигоҳ кунен ина сиёҳай поёнуш анаи цветай хулас хушрӯванохе ина каседа дар корай нависем блескшам фасонай хучам фасони бадай ино бо навбромадан материалои амбре ино се ранг мезанан аҳамиятен се рангаяй марамат ина каседа дар корай метавонен ази глош дархост кунен ҳамаи глош фасонай бовар кунен ҳамаи глош хушрӯвай мана чизе ки ҳозим наличи аз духтаро барои аввал яктай дигар навор гирифта шумода пешниҳод кардистам ки инами аз будагиё интихоб кунед ина болош сиёҳ поёнуш розовича инаи цветам хушрӯ инаи цветам аҷоиб хушрӯчаи розовияй диден персиковияй болош сиёҳай ана баъд инаи кабут и кабута ҳозир нишон додем инаи кабутуш ҳастай хулас инам хели цветош мондагиай духтаро ина каседа дар корай метавонен ки дархост кунен даррав шумода гирифта равон кунен мана баъд иҷода савзи анаиш мондагиай ямне ки кам монда будай духтаро марамат инаи цвети савзшам якчанд либосайда ду либосай се либосаем кам мондагиай ай иш бо чи цвет астай анаи цвет инаи цветам хушрӯяй духтаро бисёр гирифтаистиян аз инам неки кам мондак марамат ина расчетотона бигирен духтаракое ки гирифтаниен мана диден ин цветиш чомнитарай болош боша серия чи хели аст баъд анаи фисташкови хушрӯ инаишам фасон марамат духтаракои азиз я бора мира қатонда бигирен инаи цветоша бинен духтаро каседа маҳқул мешава метавонен нависен даррав мо шумода гирифта равон кунем инами қадар цвет аз амбре мондай ҳозир боша бо борои новинкара нишон метиҳем гулдорош омадагиай мрамрои оригинал духтаро инам иёям мрамрай материалша ранги амо амбреяй духтаро фақат ки ина гулдорои фасон чандта цвет дора 150 сомон як либосаш хушмандо ино борои новинкаян хушрӯвошай бо мулоимай оригиналошай бо бурдани хитонай пеш мебинен мана беҳтарин сифато бо и глора бинен охи чи қа глош фасон духтаро марамат кадомеш дар кор мешаватона тигр пушако бисёран медонам ки наз мебинан тигра марамат аст баъден иҷада инаи малина цвета бинен глои ипек духтарако мана малина цвети фасон гули хушрӯви ипек дора ай иям метонен гирен мулоимакай материалаш 150 сомон як либосшай